ассалому алайкум бардору, салом ба ҳама мардуми сарбаланди тоҷик. Ҳама кас хуш омадед ба канали ҳафта душанбе. Ва дӯстони азиз, дар навори имрӯза бо дарохози зиёде аз подписчиконамон тасмим гирифтем ки қисми дуюми навори хечбекро ба навор бигирем. Шумо бошад дӯстони азиз, любителии хечбекро дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. Дастгирии ҳасаби шумо чи аст? Дӯстон танҳо лайк мондан аст. хоҳиши зиёд ҳама лайкро бизанед, бетараф набошед. Нафарои толиб меҳмон ҳастед, хоҳишмандам дар канал подписия кунед ва навора нов замода то охириш тамошо кунед. беҳтарин навоштагӣ иншоалло мақбултон мешава. рақамҳои ватсапа дар разари навор мемонам. агар ягонтатон ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чи намуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсапи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. навора нов замода бардо то охириш тамошо кунед. хечбекои беҳтарина навор кардагем ки сайсенишон ба қаги бадай. курсиро бол дӯстон дар рӯи экран мебурем ва инак мо навора сар мекунем. тамошои бо фароғат ба ҳар яки шумо хонем. бардро инак навора шурӯъ мекунем. любителии хечбекҳо лайкҳоро бизанед, моро дастгирӣ кунед ва якум хечбек фурӯшиамон солиш 96, объёмаш 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка механика, ранг бежавӣ, кузов хечбек. мошин бардрои азиз қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи мошин 39000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кондитсионер дорад, 4 баллон нав, ҳуҷҷатҳош 7 моҳ дигар муҳлат дорад. утилизатсияам дорад. монитор, задни камера, датчик, хулас ҳамаш қоидавӣ. дароз центр замок савдо дар назди мошин мешавад. мошинчаи як даст каштагиай. устод табиги биёр мегӯяд мошина проверка карда ба бихарша. бардор рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг занед ва маълумоти пурраро дарёфт намоед. марҳама бардор деҳим хечбек фурӯшимон солиш 97, объёмаш 1.6, сӯзишвориш газ, бензин, коробка механика, кузов хечбек, дисково шапалоқ. мошин бардорои азиз қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархаш 36000 сомон. соҳибаш мегӯяд ки мошинча бениҳоят мошини хубай. ана газ, бензин кор мекунад. дӯстони азиз, сабаби фурӯхтан мегӯяд сирош насон лозиме, барои ҳамон мефурӯшем шав. бардор рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам. марҳамат бибитали бошад занг занед ва маълумоти бештарро дарёфт намоед. бардор навори хечбекро идома медиҳем ва шумо дар чӣ намуд мошин лозим мешава ҳатман дар комментария нависонед. ин хечбек навбатимон солиш 92, объёмаш 1.6, сӯзишвориш газ, бензин, коробка механика, рансур, кузов хечбек. мошин бардоро дар ҳолати миёна қарор дорад ва қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархаш 18500 сомон. соҳибаш мегӯяд газ, бензин кор мекунад ҳардаш. ҳуҷҷатҳош то моҳи декабр муҳлат дорад. утилизатсияам дорад. хадавои нав кардагиай, хулас қоидавӣ. чӣ ки бардор состоянии мошина дар навор дидасен, мошинча краскаталабай. фақат мошинхарои конкрети занг бизанад. сирошам мегӯям муомилаам дорад. дисково расоӣ. бардор рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мондагӣ. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти пурраро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. бардори азиз, чорум хечбек фурӯшиамон солиш 95, объёмаш 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, кузов хечбек, дисково боша шапалоқ. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри исфара. нархи мошин 40000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин техосмотр, утилизатсия дорад. алиш намешавад. ҳамаи документа дорад қоидавӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебурем. марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти пурраро дарёфт намоед. панҷум хечбекро ки ман ба шумо пешниҳод мегардонам бардоро солиш 96, объёмаш 1.6, сӯзишвориш газ, бензин, коробка механика, ранг сиёҳ, кузов хечбек. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ. нархи мошин 25000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошинча 3 солаи дар хона ховай барои ҳавай фурӯхта мешавад. бардор рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонам. марҳамат занг занед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. нагуфта намона бардоро ки рақамҳои ватсапи мо дар рӯи навор мебурад. агар ягонтатон ягон намуд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чӣ намуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсапи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. марҳама бардор боз як легендаи беҳтарин дигар баҳри шумо. солиш 98, объёмаш 1.6, сӯзишвориш бензину газ, коробка механика, кузов хечбек, дисково шапалоқ. мошин бардоро дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. хечбека солои мақсад охирон шай. ана соҳибаш қайд кардагиай ки мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документош ҳамаш нав кардагиай. чашкиҳо ҳамаш қоидавӣ 100%. солои боқимонда тариқи телефон мегӯяд. дисково шапалоқ. нархи мошин 45000 сомон ва мошин дар шаҳри панҷакен қарор дорад. солиш 98. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебурем. марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро дарёфт кунед ва қатъияка савдо кунед.
бордро навро донатия ва дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. Бордро ҳатман лайкро бзанед, нафарои тол мемонед, хоҳишмандам подписатся кунед. Ваи хечбеки навбатиамон дӯстони азиз солуш 97 объем моториш 1.6 сӯзишвориш бензини хӯли коробка механика кузов хечбек пробегаш 280 000 км. Мошин дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Рашт, нархаш 38 000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад. Нашод ҳуҷҷатҳои мошин ягон маълумот қайд кардагӣ нест. Рақамҳои соҳибаша барои маълумоти муфассалтар дар рӯи навор мондагӣ марҳамат занг занед ва маълумоти аниқтаро дарёфт кунед. И хечбек фурӯшмон солиш 96 объем моториш 1.6 сӯзишвориш бензину газ коробка механика кузов хечбек. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 29 500 сомон. соҳибаш оиди мошин оиди ҳуҷҷатҳош ягон маълумот қайд карда нест. Бордро ва рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонад, марҳамат занг занед ва маълумоти пурраро дарёфт намоед. бордори азиз навори хечбекро идома медиҳем. навора нов замода то охирш тамошо кунем. беҳтарин навоштагӣ иншоалло мақбултон мешавад. зиёда аз 13 та хечбека навор кардагӣ ҳастем, ҳатман лайкро занед. ваи хечбек фурӯшидам бордоро солиш 95 объем моториш 1.6 сӯзишвориш бензину газ коробка механика кузов хечбек диско простой номеро транзит. мошин қарор дорад дар шаҳри Панҷакен, нархи мошин 28 000 сомон. соҳиби мошин қайд кардагӣ ки мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, алиш мешавад ба мошинҳои қимматтар болоиш пул метам. документош 100%. дӯстони аз рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор ҳаст, марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро дарёфт кунед. марҳама бордор даҳам хечбек фурӯшиамон солиш 95 объемаш 1.6 сӯзишвориш газ бензин коробка механика кузов хечбек ранг кабуд. мошин қарор дорад дар шаҳри Истаравшан, нархи мошин 40 000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин моториш 1.6 экотек коробкаи астраҷӣ кондитсионер дора, багири сиднӣ ҳамаш 100%, балоно 100, документи солона дора. харидори аниқ занг бизана. нархш бордор 40 000 сомон, пробегаш 640 000 км. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебирояд, марҳамат занг занед ва маълумоти аниқро аз худи соҳибаш дарёфт намоед. 11 хечбек фурӯшии мо солиш 97 объем моториш 1.6 сӯзишвориш бензину газ коробка механика ранг сервиси кузов хечбек диско престиж. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 39 000 сомон. соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, охири нақшай мошин созаи номер мегирӣ, тамом ҳай мекунӣ мегарди, алиш мешавад, вариантура пешниҳод намоед. рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мондагӣ марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти муфассалтарро дарёфт кунед. бордорои азиз 12 хечбек фурӯшии мои солиш 97 объем моториш 1.6 сӯзишвориш бензину газ коробка механика рансур кузов хечбек. мошин бордорои азиз қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, яъне московский, нархаш 27 000 сомон. соҳибаш мегӯяд ки мошинча срочно фурӯхта мешавад, нахадвай газ бензин ҳардаш кор мекунад, салон тоза, краска нав, мотор коробка соз, аккумулятор нав, 4 баллони нав дора, утилизатсия дора, ҳуҷҷатош нав кардагӣ, тонировкаш пӯчидагӣ, 93 мошине ки 97 кардагӣ. харидори аниқ занг бизана, камтарак муомилаам мекунем. нархаш 27 000. рақамҳои соҳибаш дар рӯи навор мебирояд. бордоро марҳамат хоҳишмандо бошад занг занед ва маълумоти аниқтаро пурсон шавед. хобардоро ахирон хечбекро ки ман ба шумо пешниҳод мегардонам солиш 93 объем моториш 1.6 сӯзишвориш бензину газ коробка механика ранг сервиси кузов хечбек. мошин дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 16 000 сомон. соҳибаш мегӯяд харидоро бошад, биен мошин аз наздик бинед, бас савдо кунед. илтимос карда харидори аниқ занг бизана, ҳуҷҷат мутаассифона умуман надора. хай 16 000 дам қа мошин мегирӣ борда. рақамҳои соҳибаша дар рӯи навор мемонад, марҳамат дар тамос шавед ва маълумоти аниқро аз худи соҳибаш дарёфт кунед ва қатъияка савдо кунед. хобардорои азиз, ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом расид. мисли равақта дастгирӣ кардаи моро фаромӯш накунед. бордоро ҳатман лайкро бзанед, дар канал подписатся кунед, зангулаи каналро пахш кунед ки иштобии ҳаррӯза наворҳои мо бохабар шавед. ва нафаре ки моро то охира тамошо карданд, дар комментария даромада 3 то 6 зер кунед. ба мо мефаҳмем ки шумо моро то охира тамошо кардед ва ҳатман миннатдории худро баён мекунем. ногуфтанам набордоро ки рақамҳои ватсаи мо дар рӯи навор мебирояд. агар ягонатон ягона муд мошин, хона, замин, квартира ва умуман чӣ намуд молу маҳсулот барои реклама кардан дошта бошед, пас сурат ва маълумотиашро дар ватсаи мо равон кунед. иншоалло дар навори оянда реклама мекунем. боқи дӯстони азиз дар паноҳи Алло бошед. навори нав аждад кунед. хайр.